ассалому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам ранги ҳар вақт дар рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видео наворо то охирш тамошо мекунем. Дар ҳафтаи наворо бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 21-14 саршидагӣ то Toyota Corolla ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 151 сомонӣ. ва касоне ки дар канали мо тоозира обуна шудагӣ неста, обуна шаваи дар видеои мо лайкро бигзора. мо мезанем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди хатар видео наворо то охирш тамошо мекунем. якум мошини фурӯшии мо мебошад BMW дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кӯлоб. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1.8, коробка передач механика, нархи мошин 15000 сомонӣ. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошади ваз 21-14, соли барояшад 2004. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.5, коробка передач механика, нархи мошин 18000 сомонӣ. мошина гуфтае ки нахадуа ва алишиам аста ба ягон мошини дигар. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошади Mercedes-Benz S-класса ки соли барояшад 2000 сола. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш газ бензина, объём мотораш 4 литр, коробка передач автоматика, нархи мошин 36000 сомонӣ. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш сидан. мошина гуфтаянд ки срочно фурӯхта мешавад ва мотораш сечка мебошад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошади Hyundai Tucson ки соли барояшад 2003. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холӣ мебошад, объём мотораш 2 литр, коробка передач механика, нархи мошин 34000 сомонӣ. мошина гуфтаянд ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, документош 8 моҳи дига сурок дорад ва масъала намехӯрад, ҳамаи ҷош 100%. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошади Hyundai Sonata ки соли барояшад 2002. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 2 литр, коробка передачаш механика, нархи мошин 20000 сомонӣ. ранги мошин сервисия, кузаш сидан. мошина гуфтае ки ҳамаи ҷош 100% кондисионер дорад ва мешини ҳай мекунӣ. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии мо мебошади Daewoo Lacetti, соли барояшад 2004. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.6, коробка передачи автоматика, нархи мошин 27500 сомонӣ. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина гуфтае ки ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. дар ширкати 3333 кор мекунад, хушкардагӣ ва дар шаҳри Кӯлоб, Данғара, Қурғонтепа кор карда метавонад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшии мо мебошади Nissan Maxima, соли барояшаш 1998. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
سوزشوار گاز بنزین ابی و موتورش د 5 لیتر коробка передач автоматикаи нархи мошин 20000 сомония. ранги мошин сафед аст, кузоваш сидан. мошина гуфтаанд ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, документош 7 моҳиги аз сурок дорад ва гази евро 4 дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшии моношади Mercedes-Benz S-класса ки соли барояш 2001 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина абиё мотораш 1.8 коробка передачаш автоматикаи нархи мошин 55000 сомония. ранги мошин сервисия кузаш сидан. мошина гуфтаанд ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум мошини фурӯшии моношади Lexus ки соли барояш 2006 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия абиё мотораш 3.0 литр коробка передач автоматикаи нархи мошин 70000 сомония. мошина гуфтаанд ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшии моношади Hyundai Avanta соли барояш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар Қурғонтепа. сӯзишвори газ бензина абиё мотораш 1.6 коробка передач механикаи нархи мошин 60000 сомония. ранги мошин сафед аст, кузоваш сидан. мошина гуфтаанд ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, агар харидори аниқ бошад, занг бизанад. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудаги неста, обуна шавад, дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охираш тамошо мекунем. 11 мошини фурӯшии моношади Daewoo Leganza соли барояш 1999 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина абиё мотораш 1.8 коробка передачи механикаи нархи мошин 18000 сомония. мошина гуфтаанд ки ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. аккумулятораш нав мебошад, ду баллони нави дигар дорад ва документош ҳамаш 100% срочна фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда, барои он қадар мефурӯшанд шуд. гуфтааст ки агар харидори аниқ бошад, боз чақ мекунем. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшии моношади Daewoo Tosca ки соли барояш 2006 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори гази холия абиё мотораш 2.0 литр коробка передач автоматикаи нархи мошин 35000 сомония. мошина гуфтааст ки ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. газаш заводской мебошад, срочна фурӯхта мешавад. гуфтааст ки сабаби фурӯхтанашон сум дар кор шуда, барои ҳамин қадар мефурӯшанд. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Otaki соли барояш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия абиё мотораш 1.6 коробка передач автоматикаи нархи мошин 22000 сомония. мошина гуфтааст ки ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. чихеле ки мебинед спортивни мебошад ва мотораш ай Opel мебошад. гуфтааст агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 14 мошини фурӯшии моношади ВАЗ 2115 соли барояш 2005 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри
دوشنبه سوزشوری گاز بنزین ابی و موتورش 1.5 لیتر коробка передач механикаи нархи мошин 13000 сомония ба рубл бигардонем 85000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст гузашт сидан. мошина гуфтааст ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад то моҳи октябр ҳуҷҷатҳош мебошад. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 15 мошини фурӯшии моюшади Opel Dutia соли барои 6997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензини объем мотораш 1.6 коробка передачаш механикаи нархи мошин 23000 сомония ба рубл бигардонем 151000 рубл мешавад. ранги мошин сери Birisia Cruiser Sedan. мошина гуфтааст ки ҳамаҷош 100% 1 сола ҳуҷҷат дорад ва аз назорати таъмирӣ гузаштагӣ гуфтааст ва сабаби фурӯхтанашон сум дар кор шуда. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед ва мо мегзарем ба мошини дигар. 16 мошини фурӯшии моюшади Toyota Corolla соли барои 2009 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензини объем мотораш 1.8 мебошад. коробка передач автоматикаи нархи мошин 75000 сомония. ранги мошин сафед аст гузашт сидан. мошина гуфтааст ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотораш дуал мебошад ва американка. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 17 мошини фурӯшии моюшади Opel Hatchback соли барои 6995 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин гази объем мотораш 1.6 коробка передач автоматикаи нархи мошин 29000 сомония ба рубл бигардонем 191000 рубл мешавад. мошина гуфтааст ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. гуфтааст ки агар мошин хар бошед биенаи пеш бинем ба телефон нарх накунед. агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар сарбаланду хонобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.